салом бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. Ин аст намоиши фуруғи субҳи доноии китоб аст. Дар барномаи имрӯзаи мо нафаре иштирок мекунад ки аз кӯдакӣ ба хондани китоб шавқи зиёд дорад ва соҳиби ифтихорномаву ҷоизаҳои зиёде гаштааст. Биёед бо Ифтихор аз наздик шинос мешавем. Марҳамат Ифтихор. ман Носиралиев Ифтихор, хонандаи синфи даҳуми А муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 35 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе мебошам. ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аз рӯи ҳар чор номинатсия барои ба даст овардани шоҳҷоиза иштирок менамоям. Чуноне ки мо маълумот дорем, шумо соли гузашта низ дар озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок карда будед. Аз рӯи кадом номинатсия? соли гузашта ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аз рӯи ҳар чор номинатсия иштирок карда будам ва то даври шаҳрӣ рафтам ва дар даври шаҳрӣ ҷои дуюмро ишғол намудам ва соҳиби ҷоизаи махсуси раис шаҳр гардидам. Ин беҳтарин аст. Яъне шумо то даври шаҳрӣ соли гузашта рафта будед. барои ба мақсад боз ҳам наздик шудан ва ба мақсади худ расидан ин сол шумораи китобҳои хондаатонро то ба чанд адад расонидед? соли гузашта чӣ тавре маълум буд, ман шумораи китобҳои ман 100 то буданд ва имсол ман мақсад дорам ки шумораи онҳоро ба 200 раста. чуноне ки ба мо маълум аст, мувофиқи низомномаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ бояд ки барои шахсе ки мехоҳад аз рӯи ҳар чор номинатсия иштирок намояд, бояд ки на кам аз 70% омода бошад ва ман ҳам аз рӯи ҳамин омодагии худро дида истодам. ин беҳтарин аст. охирин китобе ки шумо мутолиа намудаед кадом китоб буд? охирин китобе ки ман мутолиа кардам, ин овезгоҳи овози устод Бозор Собир мебошад ки маҷмӯи ғазалиёти устодро дар бар мегирад. пас айни замон шумо имкон доред ки аз ин маҷмӯа барои бинандагони мо як шеъре қироат кунед. розӣ ҳастед? марҳамат. шеър аз устод Бозор Собир, шоиру шеъре агар ҳаст. ман намедонам ки дар савдои шеър шоирӣ аз шоирӣ ношод кист. лек рӯзе беғазал бешеъри тар монад агар лабҳои ман чун лабони чашмаҳои хуш парсин мезанад. ҳеҷ кас монанди ман ношод нест. шукри он вақте ки аз банди ҷигар байтҳои тоза берун мешавад. дар сари ҳар байт ҳамчун дар сари гаҳворае чун зани навзод шодам. дар сари ҳар байт ҳамчун дар сари пайроҳае гӯи маҳбуси навозодам. шоиру шеъре агар бошад касе ғамхор ҳаст. чашму бедору дили бедор ҳаст. шоиру шеъре агар ҳаст ишқ ҳаст, раҳму армон аст. яъне дар сари гаҳвораи тифлон ҳанӯз модарон шабзиндадорӣ мекунанд. шир дар лаб, шир дар пистон ҳанӯз. муҳтарам халқе ки ӯ нерону искандар надод, лек колдерону байрон дод ӯ. муҳтарам халқе ки ӯ шоирпарвар аст, шоҳу пайғамбар надорад, лек дорад шоирӣ. гарчи умри шоирон бисьёр нест, ки чу ман дар орзуи номи ҳофизвор нест. ки намехоҳад ки рӯзе не агар як соате ҳамчу шоир зиндагонӣ карда мирад шоире. шоҳкоре не агар байте бимонад ёд буд дар забони миллати худ. розиам бадбахт бошам лек бошам шоире. розиам сарсахт бошам лек бошам шоире. розиам чун Саъди Салмон бо гуноҳи шоирӣ дар чоҳу зиндонам кунанд. чун ҳилолӣ шеър дар лаб сангборонам кунанд. розиам ман дар гуноҳи шеър ранҷурам кунанд, балки ҳамчун рӯдакӣ кӯрам кунанд. розиам мирам маро дар хок нагзоранду лек шеър дар дастам бимирам, шеър дар ҳалқам бимирам, шоири халқам бимирам. аҳсан. ба шумо мо дар аввали барнома қайд кардем ки шумо ба барномаи мо бо медалу ифтихорномаҳои зиёд омадаед. чун шумо соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ иштирок карда будед, пас бигӯед ки боз дар кадом олимпиада ва ё ки озмунҳои дигар иштирок кардаед? ман ба ғайр аз озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ боз соли 2017 дар озмуни телевизионии ҷумҳуриявии Ирфон иштирок намуда будам ва то ба 7 гуна рохат ёфтам ва соҳиби ҷоиза ва сипоснома гардидам. инчунин ба ғайр аз ин боз дар олимпиадаҳо аз фанҳои риёзӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол кардам. инчунин аз варзиш бисёртар ба чавгонбозӣ, футбол,
شاهماد بدمینتون اشتراک کرده از آنها جایهای نمایان را اشغال نمودم. این چونین باز بسیاری وقتها را من به رسم کشی را هم دوست می‌دارم. از این هم در دوره‌های نویوی و شهری هم اشغال نموده در موضوعهای گوناگون صاحب افتخارنامه‌ها و سپاسنامه‌ها گردیدم. احسن. و شما یعنی شما کوشش میکنید که همه اون استعدادهایی که در شما هست آنها رو تکمیل بدید. بله، چنانه که میگویند به یک مرد 40 هنر کم است. این بهترین است. میگفتید که برای تکمیل دادن و برای پرتر گردانیدن استعدادها کتابخوانی به شما کمک میرساند. البته زیرا که این از همه دوست انسان این بهترین دوست این کتاب میباشد و اون ما را به قله‌های بلند خواهد رسانید. زیرا که چطوره که یکی از نویسنده های معروف مارک توین در یک سخنرانی خود میگوید که انسانیت در زندگی خود دو روزی بهترین دارد. یکم روزی زاد روزش و دوم روزی که او میفهمد که برای چی به دنیا آمده است و برای همه اینها را فهمیدن باید که انسانیت همیشه رو به کتاب برد و کتاب خواند. و من هم به همسبقان و همسالانم تاکید میکنم که رو به کتاب آورند. یعنی ما گفتم میتوانیم که شما با جز روزی زاد روزتان روز دیگری دوست داشتنی دارید یا اینکه نه؟ البته این یعنی که هر یک انسان به این دنیا میآید او وظیفه دارد و آن را وقت چطور میگویند عمر گذران است. وقت آن را اجرا میکند وقت انسان هم میآید. تشکر زیاد. کتابی دوست داشته شما از میان همه کتاب‌های خونده‌تان کدام کتاب است؟ اولا وقتی که من کتاب مطالعه میکردم من کتاب ها رو یعنی که اول بسیارتر از استاد رودکی، حافظ یا یعنی وقتی که دیگر مطالعه به غزل گذاشتم بعدم از فهمیدم که هر یک اثر از روی محتوای خود به خود بهترین است و به من فرق نیست او این از کدام شاعر است یا نویسنده، همه اونها به من بهترین میباشند. غزل از استاد صاحب تبریزی. به مطلب میرسد جویای کام آهسته آهسته، ز دریا میکشد صیاد دام آهسته آهسته، ز مغرب میتوان رفتن در یک روز از مشرق، گذارد هرچه گام خورشید گام آهسته آهسته، ز تدبیر چنین پخته کار عقل می آید، که مجنون آهوان را کرد رام آهسته آهسته، همین معنی است بر حسن مدار حجت ناطق، که طوطی می شود شیرین کلام آهسته آهسته، اگر نام بلند از چرخ خواهی صبر کن صایب، که ز پستی می توان رفتن در یک روز به بام آهسته آهسته. تشکر زیاد. شما قید کردید که چون بزرگتر شدید و مضمون و محتوای شعر و غزل ها رو درک کردید فهمیدید که هر یک شعر از یکدیگرشان فرق میکنند و آنها رو ما نباید جدا کنیم. پس این زمان شما امکان دارید که مضمون غزل قرائت کرده تان رو برای ما شرح بدهید. مضمون غزل من در آن است که یعنی که به مطلب میرسد جویای کام آهسته، یعنی که انسانیت یعنی چطور میگویند آسمان به ابر نمی شود انسان به صبر، یعنی باید صبر و طاقت داشته باشه و انسان هر چیزی که خواهد آهسته آهسته به مطلب خویش میرسد. و صاحب هم در همین جا تاکید میکند که اگر نام بلند از شهر، اگر خواهی که نام تو بلند باشد یعنی که مرتبه بلند رسی، باید که انسان صبر و طاقت داشته باشد و آهسته آهسته میتواند که به همون مطلب خود رسد. و یا به معنای دیگر است که یعنی که باید همیشه صبر کنیم و مبارزه نماییم. یا در میتونم که باز این رو با یک شعر دیگر یعنی که با غزل دیگر این رو تاکید نمی‌کنم با 4 مثل شعر دیگر. مثال میگویند که در بیابان مثل شیر و در سفر مردانه باش، شیوه مردی نداری مثل زن در خانه باش. یعنی باید که مثل شیر در هر آزمونی که مثال اشتراک کنی باید شیر باشی و در میدان خودت رو نشان دهی و نباید گذاری که یک روبه اومده جای شیر رو گیرد. یعنی از غزلی در بالا قرائت کرده شما برمیاد که چون انسان اگر برای مثال ما کتاب خونیم ما در حال صاحب علم نمیشویم، ما باید صبر کنیم و حکمت کتاب رو میتوانیم که در زندگی خود بعداً استفاده بریم. چون این است چنانه که میدونیم آزمون سال گذشته فروغ صبح دانایی از آزمون امسال کمی فرق میکند و در آزمون امسال یک نامیناسیون دیگر رو با نام نامیناسیون شاعری وارد کردند. برای صاحب شاه جایزه شدن شما رو میباید که در این نامیناسیون نیز اشتراک کنید. آمادگی میبینید در این نامیناسیون؟ بله، من از خورده بعدی مطالعه کردن بسیار غزل ها و شعرهای بزرگان با مانند استاد دایق شیرعلی، استاد بازار صابر، استاد میرزا ترسون‌زاده من هم الهام گرفته. برای همین هم من شعرهای را در موضوعهای گوناگون در وصف وطن، در وصف کتاب، در وصف طبیعت و در وصف
пешвои миллат бисёртар мутолиа ва ҳоло мехоҳам ки як ғазали худро яъне ки сарзамини номдорон дорад ба пешвои миллат бахшида шудааст. Мехоҳам онро қироат намоям. марҳамат. даруни синаи ман кӯҳсорест, миёни кӯҳсорон чашмасорест. даруни синаи ман нисфи дунё, даруни синаи ман обшорест. даруни синаи ман осиёест, ҳамон як осиёи номдорест. миёни осиё як кишваре ҳаст, миёни осиё як минбаре аст. буд номаш азизон тоҷикистон, буд ӯ сарзамини номдорон. даруни қалби ман ҳаст тоҷикистон, буд ӯ сарзамини илму ирфон. яке номдор андар тоҷикистон, буд ӯ раҳнамои тоҷикистон, буд ӯ такягоҳи тоҷикистон, бигӯям номи ӯ эмомалӣ раҳмон. ин беҳтарин аст ва мо дар нақшаҳои ояндаи шумо албатта барору комёбиҳоро таманно дорем. пас айни замон биёед барои бинандагон доир ба қаҳрамони дӯстдоштаатон маълумот бидиҳед. ман ба наздикӣ асари яъне ки пурмуҳтавои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро мутолиа намудам, ки асари чеҳраҳои мондагор мебошанд. дар он ҳамагӣ дар он ҷо 26 қаҳрамонони тоҷикистон ва қаҳрамонони халқи тоҷикистон рӯи қалам оварданд ва дар бораи ҳамаи онҳо маълумоти пурра ва хело пурмуҳтаво дода шудааст ва ман ҳар яки онҳоро мутолиа намуда, ҳар яки онҳо ба ман қаҳрамони асосӣ ҳастанд, зеро ки ҳар яки он дар асри худ, яъне ки дар қарни худ тавонистанд ки кореро иҷро кунанд ки миллати тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ онро муаррифӣ намоянд ва нагузоранд ки миллати тоҷик аз забони миллати тоҷик ёки фарҳанги забони миллати тоҷик нест гардад. ва ин қаҳрамонҳо бисёранд, хусусан аз даврони куруши кабир, яъне асосгузори давлати ҳахоманишиён оғоз шуда то ба устод Соти Муллозода ба охир мерасад ва боз дар он ҷо қаҳрамонони тоҷикистон ба монанди устод Мирзо Турсунзода, устод Бобоҷон Ғафуров, Нусратулло Махсум, Шириншоҳ Шоҳтемур низ дар он ҷо мебошанд. ва бештар ман вақте ки дар бораи устод Бобоҷон Ғафуров чӣ тавре ба мо маълум аст, соли ҷорӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ қарор бароданд ки бояд ки ҳар як фарди ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъриху тамаддуни миллати тоҷик донад ва асари пурмуҳтавои тоҷикони устод Бобоҷон Ғафуров, яъне аллома Бобоҷон Ғафуровро мутолиа намояд. ва ман ҳам барои ҳамин хостам, яъне ки аз ҳар ҷо дар бораи устод аввал маълумот гирам ва вақте ки ман дар бораи устод Бобоҷон Ғафуров, яъне алломаи Машриқзамин мутолиа намудам, яъне ки меҳнатҳои зиёди устод дар он ҷо оварда шуданд. устод ба ғайр аз китоби тоҷикон зиёда аз 200 мақолаву навиштаҷоатҳое дорад, аммо чӣ тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ таъкид мекунад, ягона асаре ки маҳз ҳамин асари тоҷикони устод Бобоҷон Ғафуров буд ки ба ӯ унвони олияи қаҳрамони Тоҷикистонро сазовор гардонид. яъне китоби тоҷикони устод Бобоҷон Ғафуров тавонист ки миллати моро ба ҷаҳониён муаррифӣ созад, зеро дар ин китоб на танҳо таърихи мо тоҷикон гуфта мешавад, инчунин таърихи Осиёи миёна, хусусан соли 1972 вақте ки бори аввал чоп шуд, он ба забонҳои русӣ, хитоӣ, англисӣ, фаронсавӣ, итолиёвӣ ба бисёри забонҳо чоп шуд ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид карданд ки агар Абулқосими Фирдавсӣ бо шоҳномаи худ тавонист бузургони асри худро рӯи қалам оварад, устод Бобоҷон Ғафуров айнан ҳамин корро бо навиштани асари тоҷикони худ бо далелҳои илмӣ рӯи қалам овард. яъне ки ин асар хело пурмуҳтаво мебошад ва ҳар яки мо бояд онро мутолиа намоем. аз ин ҷо бармеояд ки шумо шахси реалист ҳастед ва қаҳрамонҳои воқеиро ба худ хос медонед ва онҳоро устоди худ ва ҳамчун намунаи ибрат интихоб кардаед ки мо барои ин амалатон ба шумо аҳсан мегӯем. шумо гуфтед ки ҳамаи он ғазалҳоеро мутолиа мекунам ки китобҳои онҳоро дошта бошам. мегуфтед ки шумо китобҳоро аз куҷо дастрас мекунед? ман бештар китобҳоро аз китобхонаҳои мактабиамон, маҳаллиамон ва боз китобхонаи давлатии бачагонаи ба номи устод Мирсаид Мишакар ва боз китобхонаи миллӣ онҳоро дастрас менамоям. ё ин ки агар натавонам, метавонам ки аз шабакаҳои интернетӣ, чӣ тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат фармон додам, бояд ки дар шабакаҳои интернетӣ ҳам бояд ки ҳамаи барномаҳои махсуси дар бораи ҳамин китобро онҳоро пахш кунанд, зеро ки хонандагон дар ин вазъияти ҳассос онҳоро мутолиа намоянд.
бекор нагарданд ва ба озмуни ҷумҳуриявӣ яъне ба даври ноҳиявӣ омодагии хуби худро бубинанд. саломат бошед. ба шумо барои интихоби китоб ки кӯмак мерасонад, ки тавсия медиҳад ки кадом китобро мутолиа намоед? бештар ман китобҳоро худ интихоб мекунам ё ин ки аз омӯзгоронам ба ман ёрӣ мерасонанд. Мисол мегӯянд ки ҳамин асарро мутолиа кун ё чӣ тавре ба мо аст. Ҳоло дар шабакаи Баҳористон ҳам ҳамаи китобҳоеро ки бояд мутолиа намоянд аз устод Садриддин Айнӣ ё аз устод Сотим Улуғзода ё яке аз Болта Олчиқ, ҳамаи онҳое ки бояд хонандагон мутолиа намоянд, аз рӯи он ҳам дида мутолиа менамоям. саломат бошед. Шумо гуфтед ки соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок кардед ва натавонистед ки то ба финали озмун равед. аммо имсол дар номинатсияи шоҳҷоиза иштирок мекунед ва ба худ боварӣ доред. мегуфтед ки барои инсон ба худ боварӣ доштан бояд кадом амалҳоро анҷом диҳад? бояд ки инсон ҳама яъне ки бо гузаштаи худ амал накунад, яъне ки гузаштаи худро дур гузорад ва ба оянда роҳи худро ба оянда пеш гирад ва оҳиста оҳиста яъне ки метавонад ки инсон ба матлаби худ расад. Ва дар охир мехоҳам ки миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам ки соли дуюм мебошад ки дар ҷумҳуриямон озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноиро бо сарпарастии хеш яъне роҳандозӣ намудам ва баъдан ба телевизиони Баҳористон мехоҳам миннатдории худро расонам ки дар ҷодаи илм ҳам роҳнамоӣ месозанд. саломат бошед. боварӣ ба худ яке аз хислатҳои асосӣ дар зиндагӣ буда метавонад ва яке аз омилҳои асосии хушбахтии инсон аст. яъне моро мебояд ки ба худ ҳарчи қавитар боварӣ дошта бошем. яъне ба худ бовар дошта бошед ва ҳарчи бештар китоб мутолиа намоед. бори дигар ба барномаи мо хушомадед ифтихор ва мо аз ҳамсӯҳбат шудан бо шумо хело ҳам шод ҳастем. бинандагони азиз, расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. то барномаҳои оянда сарбаланд бошед.